ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 11 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 9 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт бо нархамагӣ 218 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ бо нархи 60 000 сомонӣ хонаи рақами 2 мебошад. ду хонага дар маркази шаҳри Душанбе, инчунин ду хонага бо нархи 170 000 сомонӣ ва ду хонага дар калхози Россияи шаҳри Душанбе ки таъмир дорад ҳавлии фурӯшӣ дар 9 километри шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хубро аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. чӣ масъалае бошад, фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Ваҳдат, гардиши геолог пеши магазини Ваҳдат. ду хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар панҷум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат аст. доми навай корҳои фасад, подъезду, ремонт рафтесте уже зиндагӣ карда мешавад. об ва барқ ҳама вақта, пешошда бозор, беморхона, магазино ҳамаш ҳаст. хона бо таъмири замонавӣ ҳамаш тайёре, медрӯиву зиндагӣ мекунӣ. нархаш бошад 218 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод. як хонача дораду 8 сотиқ замин. об чашма дар пушти хона бо оби плакирам дорад. учочиқатӣ иша ба маслиҳат мекуна худаш, мегӯяд соҳиби хона. ҷои создай ҳамворай, хела навигарӣ ҳаст. маълумоти тенҷиш ба телефон. срочна сум дар корай фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ. бо маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи каналмон чун ҳар вақта муроҷиат кунед дӯстони азиз. хонаи 60 000 ки мо дар аввали навор гуфтем, мана ҳамин мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маркази шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи доми Алфемо, Dom печат мебошад. дӯстони гиромӣ, як хонагая ду хонага кардагиянд бо масоҳати 51 метри квадратӣ. доми 21 ошонага мебошад. хона дар шашум ошонаш ҷойгир аст. ошонаи хуб, барқаш гузарондагӣ, сташка ва шкатур дорад. нархаш бошад 37 000 $. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. бо сомонӣ 404 000 сомонӣ мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар 9 километр деҳаи Зартепа мебошад. 4 сотиқ замин, як калидор, ду дар хона, ду тараф раҳ дорад. устаханов наздикай, раҳи калондам 2 километр мебошад наздик. ду тараф ушда бунгоҳи тиббӣ, ду тараф масҷид ва ду тараф мактаб, магазино, обу светам ҳама вақта дӯстони азиз. чӣ қадar диден, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст дӯстони гиромӣ. дар ин тарафҳо замин қимат мебошад. нархи худи ҳамин ҳавли 35 000 $. боз арзон мешавад ё ин ки алиш мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. ба ҳазур метавонед вариантатона пешниҳод кунед. кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp имо доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед. хона дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил аст, лекин ай части Аманал ҳамагӣ 1 километр раҳай то худи хоная. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. алиша мешавад ба квартира наздикии Ҳазрати Мавлоно. як калидор, ду хона. документош созай. хонаҳо 3/5 бо 3/4. замини обӣ, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. даруни хонаҳо бо ғишти пухта, хайдори аниқда боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед.
ва тамошобинони гиромӣ, сёмкое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан мо ускорид карда дар навор мондем. Агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускорина ба пуррагӣ ҳамаашро тамошо кунед, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор, кӯчаи Озодӣ. 4.5 сотиқ замин мебошад, фурӯхта мешавад. Дар наздаш мактаб, беморхона, садик ва ғайра ҳамаш ҳаст. нархи хона бо маслиҳат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. хайдори аниқ занг занад. марҳамат дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор 2 дархона дорад ва калидор. нархаш бо маслиҳат. барои нарха фаҳмидан ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо аз сабабе ки навор дароз мебошад, ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои ватсапи хона пурсон шавед ва шумо ҳамаашро роҳӣ мекунанд ва чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. ҳамаашро ба шумо мефаҳмонанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 2 хонага мебошад. дом тайёршудагиай. хона дар 2 мошина ҷойгир мебошад. 47 метри квадратӣ. соҳибаш мегӯяд ки мо шкатур ва стяжкаи Полша мекунем. хона дар пеши мелкомбинат, кӯчаи коргаронда ҷойгир аст. дар пешаш масҷид, мактаб, боғча ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, метавонед харидорӣ карда таъмиртона аллакай кардан гиред, яъне таъмиртона сар кунед. нархи хона бошад ҳамагӣ 170 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. марҳамат дӯстони гиромӣ, хона ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, пеши мелкомбината, кӯчаи коргарон мебошад. 2 хонага 47 метри квадратӣ, 2 мошина. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, колхози Коммунизм, участкаи Арча. 15 сотиқ замин, 4 дархона, баня дар дарунаш, 2 телевизор, кондитсионер, 2 холодильник, термекс, ҳамаш ҳаст дӯстони азиз, ҳамаш меистад. обу барқ ҳама вақта. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки диден, хона ҳам таъмир дорад, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. меъдаро ино зиндагӣ мекунед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран ватсап доранд. дӯстони гиромӣ, аз номи каналмон муроҷиат кунед. нархи хона 340 000 сомонӣ мебошад. колхози Коммунизм, ноҳияи Фархор, бо тамоми чизу чорааш. 15 сотиқ замин, заминаш бениҳоят калон аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонага бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар 5 мошинаи бинои навастройка. хона таъмир дорад. таъмирашам хуб аст. масоҳаташам бениҳоят хуб аст. дӯстони азиз, як балкон дорад амин хона. масоҳат калон аст. полноценни 2 хонага, яъне ҳам кухниш треза дорад, ҳам дутаи дига хонашам треза дорад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ҷойгир аст дар колхози Россия, шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи чойхонаи Самарқанд. нархаш бошад 500 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва ин хонае дӯстони азиз, мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. бениҳоят як хонаи хуб аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. худи бино назди раҳи калонда ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр Ҳазрати Мавлоно, тарафи Дачо, Сабзикор. наздикии мактаб, магазин ва масҷид мебошад. 67 сотиқ замин, 3 дархона, 1 кухнӣ, боз поёношда 3 дархонаи дигар аст. поёнда беремон мебошад. баня, туалет алоҳида, берунда зали калонош 7.5 ба 4. я дутаи дигаш дурун ба дарун. документош 1 моҳ шуд ки полни 100% кардем, бе проблемае. чанд намуди дарахти мева ҳам дорад. склад барои чизмонӣ ҳам ҳаст. сабаби фурӯхтанмон хонаи квартира мегирем, барои ҳамин ира мефурӯшем
дар дом хона мегирем. нархи хона бошад 400,000 сомонӣ. боз муомилаи хушрӯ мекунем барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. WhatsApp дорам, метавонед дар WhatsApp нависеншон ё ин ки метавонед зангшон занед. дар ноҳияи Шоҳмасӯри шаҳри Душанбе хона дохил аст. 6,7 сотиқ замин, 6 дар хона. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 4000 монен бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ё ин ки ассалому алайкум нависед, мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.